имрӯз муассиса ба ҳолати гигиени санитарӣ омодааст. ҳамаи хонандагон бо маска яъне ниқоб омода ҳастанд. дар ҳамаи синфхонаҳо барои пешгирӣ ва нигоҳдории гигиени ҳар як хонанда тамоми он маводҳое ки лозим аст омода карда шудааст. хусусан аз ҳаррӯза чизҳое ки бештар барои тозаю озода нигоҳ доштан истифода бурда мешавад, мо ҳаминҳоро ҳар як хонанда дорад ва истифода мебарад. дар ҷаҳони пурасрори имрӯза бемориҳои сироятии эпидемиологӣ тавассути мусофирони аз хориҷ воридшаванда аз як давлат ба дигар давлат паҳн гарда истодааст, ки яке аз ин бемориҳо вируси корона ном дорад, ки дар ҷумҳурии Чин пайдо шудааст ва ин зуд ба дигар давлатҳо паҳн гашта истодааст. хушбахтона дар ҷумҳурии Тоҷикистони мо то имрӯз ягон намуд вируси корона ба қайд гирифта нашудааст. мувофиқи қарори супориши ҳукумати ҷумҳурӣ ва мактуби вазорати тандурустӣ аз 20 феврали 2020 оиди пурзур намудани корҳои дезинфексионӣ дар ҳамаи муассисаҳои таълимоти миёнаи умумӣ то мактабӣ, нуқтаҳои савдо, масҷидҳо, бозорҳо 3-4 маротиба корҳои дезинфексионӣ гузаронида шуда истодаанд. давлате ки имрӯз тинҷу ором аст, сазовори истиқлолият ҳастем ва ҳам мисол бирем муҳофизати барои мусалмонон ин қадар кӯшиш ғайрат карда истодаанд сардори давлат. моям аз хафои онҳо амал карда истода ҳар рӯз дар ҳамин пайвақта намозҳо барои мардум мефаҳмонем ки ҳамин беморие ки имрӯз тамоми дунё паҳн шудааст огоҳ кунем ҳар якчамана таҳоратхона ва ҳам манзил мани территорияҳои ҳамаша тозагишро риоя карда амал карда ба халид калси ва алмадез корҳоро безараргардонӣ мекунем, ки ин барои пешгирӣ аз паҳншавии коронавирус мусоидат менамояд. дар ҳамаи муассисаҳое ки мо корҳои безараргардонӣ мегузаронем ва ёра бо баъзеашон худашон вай хлор захира доранд ва мо касонешо ки надоранд мо онҳоро ба гипохлорид калси таъмин менамоем ва мефаҳмонем ки чӣ гуна инҳоро бо маҳлул тайёр карда ва безарар гардонанд. масалан 1 кило гипохлорид калсиро дар 10 литр об меандозем, вай маҳлул мешавад. баъд аз он 10 литр об 1 литр об шад дар 10 литр об. дар умум 1 килограмм гипохлорид калсиро ба 100 литр об маҳлул карда корҳои безараргардонӣ